салом духтарако созед нағзед имрӯз видеоро аз қисми дӯстдоштаи мо ба шумо сар мекунем. Распродажа дар магазини манижа распродажа рафтистай нигоҳ кунед. Ина меёра 50 сомон кардаи духтар. Диден киртачои фасони хушрӯ 50 сомона бозори Корвон тарафи пажарка успед кунен духтаро якм дарвоза 121 магазина. Марамад ина нигоҳ кунен 50 сомон киртое ки мондестай ҳамаш 50 сомонияй биёен ё ки нависенша ё доставка дорам распродажоям доставка доштаем духтаро марамад успед кунен ина рақамош ҳаст дар рӯи экран бинависенша дарав ина 50 сомон ина киртаям 50 сомон чизе ки мебинен намҷа 50 сомон буд ана ҳозир бо сатсмоша нишон метиҳам нигоҳ кунен инами туркиё диден намиё турецкиям платья 250 кам набуд ҳозир 100 сомониш дагия ана иша нигоҳ кунен ишам ҳамхе сиёҳшай ҳамра сиёҳшай ана баъд бо ҳаст инахе двойкай инаи двойкай брук дора 100 сомон мана ёш 100 сомони марамад духтаракои хушрӯ чихеле гуфтум бозори Корвон тарафи пажарка ишам хушрӯая 100 сомон тарафи пажарка якм дарвоза 121 магазин яди магазини шишагӣ вай спартивкаяй ана вай спартивкай двойка диден ваям 100 сомон мана марамад беҳад аксия зур рафтеста инаи платьяям адидаса диден чихе хушрӯай иям 100 сомона марамад биёен ай пеш бо тамошо кунен боварӣ дору маъқултон мешавад духтаро ина ёрам 50 ё 150 ана ёра боша кам мондагай 150 сомонӣ кардагай ина распродажа марҳамат успед кунен кам мондагай ятай дутай мондагай размер мондаги нестай барои ҳавай распродажаи духтаро марҳамат ира бинен чихе хушрӯане ҳам машина двойка и кирташкатия и кирташкатия духтаро ай блош костюм дора 100 сомон ё 150 иш 150 сомон ай двойкаш иш 100 сомона инаи капшон дора диден иш 100 сомон мана марамад духтаро ҳамаш хушрӯ ҳамаш фасон бо нархи дастрас и двойка чанд сомай иш 100 сомона инаи двойкашам 100 сомонай брукушкатяй ина ё чанд соман ина ёям 100 сомонияй киртан диден духтаро киртои капшондор ҳастай ку сезони амина омадай адидасо материалошон бамбукай 100 сомон марҳамат тамошобино нависен даррав доставкатон кунанд ё биёен инаи dastangi чияй и двойкай иам 100 сомонай ина брукушкатияй духтаро диден 100 сомон хулас беҳад бисёрай ина касе дар распродажа дар корай бо нархи арзон ҳатман манижада нависен духтарако ҳозир то охири навора тамошо кунен иҷада бо новинкаҳои фасон овардагай ӯро нишон метиҳем ира бинен духтарако як бори новинкаи фасон дар магазини манижа нигоҳ кунен тройкаяй болопӯш дора туника дора баъд брук дора да аҷиб хушрӯча будай туничкаш остин дорай ина туничкашам остин дорай ана баъд вай дора брук дораву ай болошам хе кожинкача да бинен 4 расветкаи фасон нархаш 400 сомонай некем меарза духтаро хушрӯи бадай диден экокожа ина остинакош аҷоиб хушрӯ ина сиёшам фасонак марамад кадомеш дар кор мешаватона скриншот кунен партоен размерош ҳастай дарав доставкатон кунанд ҷои манижа бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 121 магазин яди магазинои шишагӣ бо бинависен маълумоти бештара аз худаш пайдо кунен духтаро рақамош ҳаст дар рӯи экран двойкои фасони необычни хушрӯ нигоҳ кунен вилветай материалш ҳамқа хушрӯай нархаш 300 сомон бори новинка ина марҳамат биёен пеши манижа духтарако омада наметонед бинависен чон доставкатон мекунанд ира бинен материалш чӣ хеле фасонай хулас вилвети хушрӯай материалш бо биёен ай пеш бинен да ина ми цветошай размерош боша стандарт духтарако ми тақрибан то 54 мешава аями 46 то 54 размераш дуруст мегира бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 121 магазин ряди магазинои шишагӣ мешава ҷои манижа духтаро марамад ира бинен охи расветкош фасонакай ира бинен бисёриё ина двойка мепирсанд марамад двойкои фасони хушрӯ дар ҷои манижа омадагай дер намонен хушрӯгии куртора диден духтаро необычни фасон ҳамаш бори новинка дар ҷои манижа духтаро марамад нигоҳ кунен инаи якмгиш бамбукая материалаш королевский велюрай иш
иш боша бамбук беҳад хушрӯ. Инамҷа чӣ намуд киртае ки мебинен духтаро 280 сомонӣ кардагиян. Аҷоиб фасонан ира бинен охи. Вай мешавад духтаро размерош чӣ хелай? Ина ино чӣ хелай? 48 تا 58. Ина ин модело ай 48 то 58 аст. Бинен се расветкаи фасонай. Тамошобинони азиз, агар наворода хушрӯ надида бошед, бинависен хичон бо сурат мепартоянд. И вишивка будая хушрӯ, ина остинош, пешакош вишивка. Сета расветкаи фасон ай 48 то 58 размер ҳаст. Нархаш 280 сомон. Ана и бошад. Духтарако балшимерка дора, материалаш бамбукай. Ира бинен чӣ фасонай. Аҷоиб хушрӯа, инами аҷоиб фасонча метова. Ина и пушташи чӣ надора? Ина королевский велюруш боша. Қафошам ҳам хел кори дастӣ дора, ниги надора. Диден и пуштчай. Хулас фасонак. Ина каседа дар корай киртои хушрӯи необычни пеши манижа биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза 121 магазин. Омада наметонед? Бинависен хичон дарав доставкатон мекунанд. Мана и қабо киртои хушрӯвардаи манижа иёша бинен духтаро чихе фасончаян. Ина баъзви киртои фасон Прада материалоша нишон тимай пеш биненда чихелай. Нархш чанда юра? 280 сомонай. Ина цветоша бинен аҷоиб расветкои фасон. Размерошон стандартай духтаро то ҳами 54 мешава. То 54 мешава. Инчунин ҳаста инаи цветаш. Инаи моделиш бо дига хелай лапшае материалаш. Диден? Ина ё 280 сомонӣ. Ин амудаш бо дига хела диден? Бадаласкаги ангуркаи материалаш. Инаи цветчам ҳаста. Инаи цветам хушрӯ и бо аҷоибот материалаш. Мана марамат ё 280 сомонӣ. Ана баъд бо ҳаста инаи модело иёрам бинен чихе хушрӯай. И ранги амо 700 сомора копия люкс чай. Нархш чанд сомай? 700 сомо ҳаст ку Туркиё. Копия люксаш 220 сомон. Материалш ҳам хушрӯвак. Ина расветкоша бинен духтаро чихе фасонай. Размерош ай 48 то 58 аста? Ай 48 то 58 размер дора. Марамат беҳад стилиш фасонакай хушрӯвай. Бинависен манижада суратоша бо мепартоя интихоб кунен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза 121 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ мешава. Ина бинен духтаро тарафи Пажарка биёен. Марамат ина ай пеш бо нишонти материалша беҳад хушрӯвай. Янаму двойкои хушрӯвардаи манижа духтаро нигоҳ кунен. Ҳозир ман шумода нархош кати мефаҳмонам чӣ хелай. Ина ино 400 сомонӣ. Ина Кристиан Диор омадай. Беҳад бархтнияй материалаш аҷоиб хушрӯ. Костюм дораву брук дора. И мехош мешава ки снимати кунен. Беҳад фасон дута цвет дора 400 сомонӣ. Ана баъд инаи Луи Витоноям оригиналошай. Ина материалошон королевский велюрай чаям хушрӯай ки мана фасонош 400 сомонай. Ина метавонен биёен бо айпеш хитом бинен. Оригинал якум сорто 400 сомонӣ. Инчунин ана иҷада бо ҳастай ина хели двойко. И двойкошам фасони ҳаст. Ай нигоҳ кунен чанд цветай. Дута расветкай. Бадана юбка дуро ҳаст. Ё ҳамаш 300 сомонӣ. Ина юбка дурора бинен цветоша чихе хушрӯан. Мана 300 сомон кадомиш дар кор мешава? 300 сомон. Ина ёшам ина ё духтаро ёям 300 сомонан. Мана нигоҳ кунен аҷоиб фасон. Ҷои манижара касе намедона. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза духтаро 121 магазин. Мана 300 сомон. Диден? Вайш катяй, юбкаш катяй. Наворда хушрӯ надида бошем, бинависен бо сурат мепартоянд. Ба ҳазур интихоб кунен, даррав доставкатон мекунанд. Бинен фасониша. Мана киртора арзон кард духтаро манижа марҳамат биёен. Ина кирто навор доштем 300-350 сомон буд. Ҳозир 250 сомонӣ шудагиай. Ҳамаш пашифои Дубайай. Ҳамқа хушрӯвай. Ира бинен материалошда гап нест. Марҳамат сезоншон омадагиай. И материалҳо ҳичи намешаванд. Королевский бамбукана. Ира бинен марҳамат чанд та расветка размеро ҳаст. Кадомеш дар кор мешавад? Тона 250 сомон шудагиай. Инчунин намхе вирсачишам ҳастай. Диден? 250 сомонӣ. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза ҷои манижа 121 магазин. Ряди магазинҳои шишагӣ. Инаи вайшам хушрӯ. Диден? Вирсачишам фасон. Ҳамаша ина
250 сомон кард барои шумо духтаро. Рақамош ҳаст, бо чизе намефаҳмен ё ки суратша хоҳем бинависен, худаш сурат мепартояд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. касе ки бархтои Дубай пурсиста буд, марамад манижа бархтои Дубайам овардагай. ҳамқа хушрӯ ина моделои новинка беҳад фасон. ҳозир ман нархоша шумода мефаҳмонам. нигоҳ кунен. Инаи сиёҳ и киртаяй, диден абманкаяй. леки киртаяй аҷоиб хушрӯ ранги двойка метова. лекин киртаяй марҳамат беҳад фасон модели новинка. ина иҷош арманский шолка, иҷош боша бархтая 1000 сомон тоза Дубай. ай пешам қаббагати воима хушрӯй аст ки баданай бархто ҳастай. бархат бисёр овардага. ина моделои новинка бархтош 1500 1600 сомона. инаи намуд 1600 сомашая. манаи намудо 1600 сомон. иёш чи анаи намудошам 1600 сомон. ана қисми болора нигоҳ кунен. анаи болодам ҳам хел 1500 1600 чанд модел дора. ина бо бинависен суратоша мепартоя, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. нигоҳ кунен ҳамаи цветои бархт ҳастай. ҳамаи новинкора дар магазини манижа метавонен пайдо кунен духтаро. бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза 121 магазинай магазини манижа, яъни магазинои шишагӣ. ина фасонои ира диден чӣ хушрӯ. ина аҷоиб фасон 1500 1600. мана бо худаш мефаҳмонатона ки кадомаш 1500 сомай, кадомаш 1600 сомая. ина рақамош ҳаст, бинависенша бо маълумоти бештара аз худи манижа пайдо кунен. хушрӯги ира бинен духтаро. баъд айнаи овардай и фасона и чанд сом 1000 сомон. бархтча бинен духтаро чӣ қадр тозаи хушрӯ. инаи модела бисёриҳо мекофтан. ина биёед манижада омадагай 1000 сомон. дига цветошам омадагай. фақат шоколадови овардай духтаро. инаи ваёш голд, ваёш чӣ меган, тигмош голдай бисёриҳо пурсидастиян. 1000 сомон кардагай аксакати. анаи дизайншам ҳаст. ишам 1000 сомай. инаи намудшам 1000 сомон. мана биёен бо хича пурсен духтаро. рақамош ҳаст, нависен суратоша мепартоя. иҷада инчунин ин хеле абаёи фасон, болопӯшои фасона 300 сом 400 сом кардагай. ай 250 сомон сар мешава болопӯшош то 400 сомона. рақамош ҳаст, бинависен бо катиш гап занен духтарако. анамин намуд кожиниёи новинка омадагай без рукавкаги. ҳамқа хушрӯай диден модели новинкаи фасон. кожашам аҷоибот. нархаш 400 сомонай. 400 сомонай нархаш. ҳамаи цветош омадай. ҳамаи цвето гуфтистам, ҳамаи размерош омадагай дар магазини манижа. марама духтаро каседа дар корай биёен ай пеш бинен. размеро ҳамаш ҳаст. ё ки бинависен худаш дарав доставкатон мекуна. бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза 121 магазин ҷои манижа. ира бинен хушрӯгиша аллакай ами сезони ҳамина омадагай. болопӯш бадин аз болои двойкао мепӯшен ё киртоҳо хушрӯайда. ира бинен охи.